сухангӯи раисати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд Акбар Шарифӣ дар суҳбат бо пресс-натиҷӣ тафсилоти як ҳодисаи пурқурбонӣ дар ноҳияи Айнинро шарҳ дод. Бино ба гуфтаи ӯ, ҳодиса рӯзи 21 май соати 7:30 субҳ рух додааст. Ошпази 33-солаи ошхонаи сихкабоби хуҷандӣ ба шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Айнӣ муроҷиат мекунад, ки мошини ӯ тамғаи Opel Astra бе иҷозаташ бурда шудааст. баъдан маълум мешавад, ки мошинро пешхизмати ҳамин ошхона Қурбоналӣ Офоқов бурдааст. ӯ ду нафар ноболиғро низ бо худ мегирад. Қурбоналӣ эҳтимол аз ӯҳдаи идораи нақлиёт набаромада худро аз дари мошин мепартояд. дар натиҷа мошин бо ду ноболиғ аз баландии 40 метр дар километри 118-уми деҳаи ПТ ба Фондарё сарозер мешавад. ноболиғон Аминов Аҳрор ва Одинаев Қандар, хонандагони синфи 11 аз деҳаи Хушекат, ки дар дохили мошин будаанд, ба ҳалокат мерасанд. ронанда Қурбоналӣ Офоқов бошад, баъди худро аз мошин партофтан зинда мемонад. бино ба иттилои Акбар Шарифӣ, ҳоло нисбат ба ин ронанда бинобар ғайриқонунӣ рондани мошин парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон дар пресс-натиҷӣ.